ёддошти тафоҳум байни Тоҷикистон ва Русия дар бораи таъсиси намояндагии корхонаи воҳиди давлатии федералии хадамоти шиноснома ва раводиди Русия дар душанбе имзо шудааст. ба гуфтаи муовини вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон Шаҳноза Нодирӣ, тибқи ин тафоҳум ҳамакнун муҳоҷирони тоҷик имкон пайдо мекунанд дар худи Тоҷикистон патент ё иҷозаи кор дар Русияро гиранд. Обязательно дактилоскопии, то есть отпечатков пальцев наших. қаблан шаҳрвандони мо вақти вуруд ба Русия ва гузаштани ташхиси изи ангушт огаҳӣ меёфтанд, ки аз ҳаққи сафар ба ин кишвар маҳрум шуданд. Онҳо вазифадор мешуданд, ки харҷи ташхису имтиҳонҳо ва ҳаққи дарёфти патент ва маблағи билети бозгаштро пардохт кунанд, ки ба ҳисоби миёна 14 000 рубли русӣ мешуд. бо фаъол шудани ин марказ шаҳрвандони тоҷик, ки қасди кор дар Русияро доранд, аз эҳтимоли манъи вурудашон ба қаламрави Русия дар Тоҷикистон огаҳӣ меёбанд. И только в последнюю очередь по процедуре он сдавал отпечатки. Шарофиддин Хоҷаев, муқими ноҳияи Балҷувон мегӯяд, имкони дарёфти патент дар Тоҷикистон хуб аст, аммо мушкил ба нархи он вобаста аст. охи ҷа сум нест, ай чӣ мекунӣ? охи дар миҷа мегӯӣ бикунӣ, иҷа дар чӣ мекунӣ? Сум набоша. Дар инҷа. Аввал бояд рафта кор кунӣ. Конечно, мебарад, мисол кор мекунӣ. Ки нест ҳамун шароити бикунӣ. Иброҳим Сатторов аз ноҳияи Фархор бар ин назар аст, ки дарёфти иҷозаи кор дар Душанбе мушкили гирифтани он дар Русияро бартараф месозад. Иҷа бигирем бо беҳтар мешавад. Масалан Тоҷикистони худмон, Тоҷикистони худмон мегирем. Дига мерем унҷа моро ҳеҷ ҳам натан мегирем. бинош дар куҷо мешавад? аммо соҳибназарон аз фаъол шудани чунин марказ дар Тоҷикистон чандон хушбин нестанд. аз рӯи иттилоие ки ман дорам, ин танҳо имзои танҳо як ҳуҷҷат аст. ҳоло барои ифтитоҳ ва ба кор шурӯъ кардаи ин хеле вақти зиёд лозим аст. тибқи омори расмӣ дар Русия зиёда аз 600 000 муҳоҷири тоҷик кор мекунад, аммо бино ба оморҳои ғайрирасмӣ ҳудуди 2 миллион муҳоҷири тоҷик дар Русия ҳастанд ва мушкили пардохти маблағи патентро доранд.